Дар бозии марказии даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон бошгоҳи Хуҷанд дар майдони худ тими Истиқлолро пазируфт. Ҳисоб ҳанӯз дар нафасҳои аввали бозӣ аз ҷониби футболбози мизбонон Санҷар Рихсибоев кушода шуд. Дар дақиқаи 16-ум Манучер Ҷалилов голи ҷавобиро вориди дарвозаи хуҷандиҳо гардонд. Дар дақиқаи 76-ум Алишер Ҷалилов дастаашро ба пеш баровард. Голи охирини вохӯриро бошад, дар дақиқаҳои иловагии бозӣ Вахид Оразсахедов ба номаш муҳр зад. Ҳамин тавр, ин бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба суди дастаи Истиқлол поён ёфт. Он хатое, ки ба даст роҳ додем, ҳамин чизо ба гол овардан ва аз ҳамин сабаб ҳисоб ба фоидаи Истиқлол аст. Ба фикри ман, довар камтар аз аввали бозӣ камтар ба хатогиҳои бисёр роҳ дод ва чунки бинед, бозингарои дастаи Истиқлол ҳама вақт ба довар фишор меоварданд ва дар он вазъияте, ки корти сурх гирифт, аввал, ба фикри ман, Манучер Сафаров аввал тӯпро зад, мумкин расид, не ки инро боз мегӯм, инро дидан дар кор ва инро албатта ҳаст кормандоне, ки ба ин чизо назар мекунанд ва баҳои худро метиҳанд. Дар даври ҳафтуми Лигаи олии футболи мамлакат дастаи Хатлони шаҳри Бохтар дар майдони худ тими Файзканти ноҳияи Восеро қабул намуд, ки дербии вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. Бояд гуфт, ки аз лаҳзаҳои аввали майдондорӣ футболбозони ҳарду даста барои кушода намудани ҳисоб чандин маротиба дар назди дарвозаҳои якдигар ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале ҳолатҳои ба амал омадаро хуб истифода карда натавонистанд ва бо ҳамин пайти аввали бозӣ бидуни гол ба поён расиду дастаҳо ба танаффус баромаданд. Қисмати дуюми вохӯрӣ боз ҳам бо ҳуҷуму талошҳои футболбозони ҳарду даста сурат гирифт. Ҳамин буд, ки бо як ҳуҷуми бобарори дастаи меҳмон дар дақиқаи 59-ум ниммуҳофизатгари тими Файзканд, рақами 14, легионери узбекистонӣ Баротов Дилшод голи зебо ва ҳадафростро дохили тури дарвозаи соҳибони меҳмон намуда, тимашро пешсаф намуд. Ҳамин тариқ, хурсандии бозингарони дастаи Файзканд дер давом накард, зеро дар дақиқаи 69-ум ҳамлавари тими Хатлон, рақами 11, Парвиз Баки Ахунов бо голи задаи меҳмонон ҷавоб гуфта, натиҷаро 1-1 намуд. Билохира майдондории тими Хатлони шаҳри Бохтар ва Файзканти ноҳияи Восе мусовӣ 1-1 хотима ёфт. Асосии камбудии мен, фикр мекунам, ки хати дар хати ҳамла ҳамун ҳолатҳои голзаниро ба вуҷуд меорем, вале ба самар расонда наметавонем. Насчет игры я могу сказать, хорошая боевая игра. Значит, это хатлонское дерби, я думаю, оно получилось очень интересное, ничейный счет, но мы играли сегодня с одним из лидеров нашего чемпионата, вели, могли удержать матч. В концовке немножко нам не повезло, могли забить мяч, выиграть этот матч. Ну, ничья тоже опять. Четвертая игра на выезде, это ничья. Хотелось бы выиграть. Дар ин даври чемпионати мамлакат дастаи Истаравшан дар майдони худ тими Локомотив Помирро қабул намуд. Қисми аввали бозӣ бидуни гол ба анҷом расид. Дар дақиқаи 53 футболбозони мизбон бо истифода аз як ҳолати хуби голзанӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. Ин зарбаи ҳадафрасро сарвони дастаи Истаравшан Илҳом Баротов анҷом дод. Дар дақиқаҳои иловагии вохӯрӣ Илҳом Баротов бори дуюм дарвозаи меҳмононро рахна сохта, ба номаш дубл сабт намуд. Ин панҷумин голи Илҳом Баротов дар мавсими ҷорӣ ба шумор меравад. Ҳамин тариқ, шогирдони Алиёр Ашурмаҳмадов баъд аз шаш бохти пайдарҳам дар мавсими имсолаи Лигаи олӣ дар ҳисобашон имтиёз сабт намуданд. Ҳамчунин, дар доираи ҳамин давр дастаи Регар-ТадАЗи Турсунзода дар варзишгоҳи Талко Арена тими Душанбе 83-ро пазируфт. Ҳисоби бозиро дар дақиқаҳои иловагии қисми якуми дидор бозигари шаҳриҳо Агблей Ҷонс боз намуд. Идрис Амину дар дақиқаи 70-ум бартарии меҳмононро дучанд сохт. 2 дақиқа монда то анҷоми вохӯрӣ Иззатулло Рӯзиев ғайричашмдошт тӯбро дохили дарвозаи худ гардонд. Бозӣ бо ҳисоби 2-1 бар фоидаи бошгоҳи Душанбе 83 ба анҷом расид. Хромает реализация, не можем забить, потому что сейчас очень много проблем в команде, нету игроков. И, исходя из этого, мы берем молодых, ставим. Ну, момент такой, если не забиваешь в футболе, не забиваешь ты, забивает тебе. Дар доираи бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати мамлакат миёни дастаҳои Лигаи олӣ, бошгоҳи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар майдони худ бо тими клуби марказии варзиш Артиши шаҳри Душанбе рақобат намуд. Бозии дастаҳо ҳарчанд пуршиддат идома кард, аммо футболбозони ҳар ду тим ба задани гол мушарраф нашуданд. Ин дуюмин бозии бидуни голи дастаи Кӯктош дар мавсими имсолаи чемпионати мамлакат маҳсуб мешавад.